салом алейкум, подписчикои азиз, тамошобинони меҳрубон, духтаракои аҳли команда. Рӯзи гузашта чӣ приключения шид, акама шумода нақл кунам ки чӣ гап шид. Хулоси гап дуюм бора ки ҳамин ситуатсия мешавад. Тариқи S7 ма билет мегирам. Вақти Доғистон равим да омадам, вақти регистратсия билет як моҳ пешакӣ гирифтагӣ буд. Вақти регистратсия да мега ки шумо ҷо надоре. Бирӣ қати багажтон да дуюм этаж бишинед зал ожидания, агар ягон кас наёмад, мо да ҷои вай шуморо рӯӣ мекунем. Ма конечно розӣ нашидам, дромадам через приложения ҷо харидам, дига ҳақ надоштан мара отказ кунам. Дина миём аэропорт соати 1 бояд регистратсия ма сар мешид. Мегӯянд ки ту ҷо надорӣ. Медорам дига ҷо нест. Самолет калон буда гирифтиян майда кадян, мора предупреждат накадян. Барои ҳамқа эҳтиёт бошед. Вақте ки билет мегирен, сразу ҷотона харин, платни ҳам боша 1000 сомай, 1000 сомай. Ма беҳад пушаймон шидам. Лекин мара гирифтан сразу я рейси дига да тоғрӣ кардан, не ки ай соати 1:30 то соати 8:30 ма да аэропорт шидагиям. Почоам варам кад, асабам вайрон шуд, хаста шудам, монда шудам. Ма метавонистам ки обратно хона барам. Не ки ягон фарқият надошт, барои ки хонаи мо 1 соат зиёд аэропорт дурай. Уже баъди 2 соаташ регистратсия вай сар мешид. Ма яки сразу регистратсия ки мегузарондан, барои ҳамиқа ма як гала соати дига зиёд киштам. Баъд ин момент чикор кардам? Штоби вақти худма хиш кунам, хирсан кунам. Магазинои аэропорта гаштам. Чӣ харидам? Сумкача ва очки. Очки солнцезащита ма дӯст медорам, барои мошинам гирифтам. Ва сумкача беҳад маъқулам шуд. Беён якум сумкачаи распаковка мекунем. Зиқ накардам худма, гаштам, хӯрдам. Ами пул боша, зиқ намешӣ. Чизи форота мехарӣ, форота мегирӣ. Вот. Бренди знаменитий. Иной хали немножко дерзкий. Мешава ки вот так бигириша. И натуральная кожа. Сумкача 21 000 рубл. Дарунаш инам хали. Якташ замок дора, якташ надора. Вот. Хулоса инам хали беҳад маъқулам шид. Сиёҳ бо ба ҳамаи баё мега. Ба ҳамаи либос мега. Ака биён очкира распаковка мекунем. Очкира 37 000 гирифтам. Хай мара ҳар гап нанависен дар комментария, ҳарчи наген действительно того стоит. Мада маъқул шид. Баъзан вақт очкира бомонӣ хира. И очкира мемонӣ. Идеальни ҳамаи ҷоро мебинӣ. Ҳам қарушани хушро мебинӣ ки. Во. Очки 37 000. Ручкаш дарагии металли гуфт. Види тиллоҳай гуфт. Дастаҳакаш иқа ки ҷои тилло дора. Ҳама қанозука инами ҷош тиллоҳай. Во. чашму қоша мепӯшона, лекин беҳад хушро мебинӣ. Намеги ки ту дар чашмот очки дорӣ. Нада масалан агар очки сиёҳ кунӣ, сарта дар мегира. Ба ин сарта дар намегира. Инам хали коро кардам, инам хали приключения шид рӯзи гузашта.